дар яке аз рӯзномаҳои ҷопон чунин эълоне чоп шуд: падару модар фурӯхта мешаванд. Падар 68 сола, модар 66 сола аст. мардум чунин эълонро хунда ба тааҷҷуб мегуфтанд: мо ба чӣ хел замон расидем? ҳукумат ба куҷо менигарад? Нахуд ки инсон волидайни худро фурӯшад. ин эълон ба дасти оилае мерасад, ки нав аз волидайни худ дар натиҷаи садама ҷудо шуда буданд. онҳо эълонро дар рӯзнома хонда аҳд мекунанд, ки то рафта аз дасти чунин фарзанди носипос онҳоро мехаранд ва то охири умрашон ғамхорӣ мекунанд. манзилро аз рӯзнома гирифта мераванд. ба манзил расида хонаи баландошёнаи зеборо мебинанду ҳайрон мешаванд. лекин бо вуҷуди ин рафта дарро оҳиста мекӯбанд. дарро мӯйсафеде мекушояд. ҷавон мегӯяд: мебахшед, мо эълонро хонда инҷо омадем. ё дар манзил хато кардем? дар рӯзнома нодуруст нависанд? не, хато накардед, мегӯяд мӯйсафед ва онҳоро ба хона таклиф мекунад. тавре мебинед, дар мо ягон мушкилоти моддӣ нест, лекин мо меросхӯр надорем. бо мақсади дарёфти меросхӯри муносиб эълонро дода будем ва шумо азизон ба ин муносибед. шуморо меросхӯри худ таъин мекунем.